ягон ҳамсояи Бадриддиншон бошад. мор ба ин умру рӯза номард. ту изо намекашӣ? намакро хӯрдада намакдон туф мекунӣ. дӯстони азиз, бахшиши зиёд аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам барои пешрафт ва зиёд гардидани роликҳои тарбиявии мо дар канал подписатсия кунед, лайк, комментария фаромӯш накунед, ба дигарон роликҳоро равон кунед. Раҷабали Ибронӣ. ҳамин камбудиҳои зиндагӣ сарамро вайрон карданд. намедонам дигар куҷо равам. хайр ҳарчи буду буд. Тураҷон? Бадриддинҷон, ассалому алайкум. аз куҷо тенҷи аст? Чӣ проблема? Ё хона дурем? рости як мушкилот қатъи рӯбарӯ шудагӣ ҳастам. Чӣ проблема? бо хонагиҳо ҷанг шудам Бадриддинҷон. шояд ягон ҷо ягон квартири арзонтарам ёби 50 сомона. Квартираро чӣ мекунӣ Фарруҳҷон? зиндагӣ мекардам. ғазаби падарам ки пас шуд, боз ба хонаи худ мо мерафтам. бовар кун, ҳоло дӯсти хуб кам аст. пеши дари ту омадам. Фарруҳҷон, хафа мекунӣ да? дар ҳамин хона якҷоя зиндагӣ мекунем Фарруҳҷон, кати худмухӣ. бародарӣ барои чӣ рӯза? як модари пир дорам, як хоҳари студент дорам. чӣ хел мешавад Бадриддинҷон? ташвиш намешавад? бовар кун, ман худамро нороҳат ҳис мекунам. ягон чӣ нест Фарруҳҷон, ҳаминҷа катима мести я бача. куҷо мери бо уҷат квартираро аз худ зиёдтӣ? ҳаминҷа мести охи якҷоя кор мекунӣ. майлаш, агар ту розӣ бошӣ Бадриддинҷон, ман некиятро фаромӯш намекунам. Фарруҳҷон, ба худо хафа мекунӣ. гизар Фарруҳҷон. ростӣ ё Бадриддинҷон, чишти бародарҷон? бовар кун, туя нороҳат кардем. Фарруҳҷон, мегӯм ки не футболка нав харидам, не футболкара ман пӯш я брор пӯшонаша. чанд рӯза ба ҳамин футболка нера нав харидем, барои худи тӯҳфааш мекунам. биги Фарруҳҷон. худо аз ту розӣ бошад. раҳмат Фарруҳҷон. ман ҳама ин некиҳои туро фаромӯш намекунам. ин обу дасторхоне ки ҳар рӯз ҳаст, як бор ҷамъ намешавад аз пеши ман. ва меҳрубониҳое ки ту мекунӣ, аз ҳама муҳимаш бовар кардӣ маро дар хона ҷо додӣ. фаромӯш намекунам. ихе нагӯ, хафа мешам Фарруҳҷон, ба худо. ҳазор раҳмат. бародарӣ барои ҳамин рӯза. раҳмати канон. сад фоиза Фарруҳҷон. биги марамат ки чой безима Фарруҳҷон. не, ман гирифтам, ман бо худам усу мондам. ман гирифтам. инам хеле Фарруҳҷон. Фарруҳҷон, месоди охи дӯстам ягон рӯз дигар. Бадриддинҷон, ба ҳама нону намак рӯзӣ шав. аз шумо миннатдор. ба модарҷон, ба хоҳарҷон миннатдориро расон. акнун ман хона бурам, яке қаҳрашон пас шудааст. баъд инро меорам. не Фарруҳҷон, боши чава. айноми ман тӯҳфа бародарҷон. гап нест Бадриддинҷон. хуб Фарруҳҷон, ман падару модарро салом бигӯ. иншоаллоҳ. бин Фарруҳҷон, агар қарш пас нашуда боша бо биё, ман гап дорам. дигар ҷой мерафтагӣ ҳам надорам. хуб Фарруҳҷон. майли, худо нигаҳбон. хуб Фарруҳҷон. хуб. ассалому алайкум. ва алайкум. омадӣ? омадам. биро хоҳад. Фарруҳҷон, биё. инҷаст бародар. ба худо қасам, ман намедонам. ман нафаҳмидам. ман надонистам. бовар кун, ман ин чизро нафаҳмидам. ман ба худо қасам хатогӣ кардам. нафаҳмидам ин кӯро. надонистам. Фарруҳҷон, чӣ гапае Фаррух? чӣ гапае бача? соз одам хушуб фаҳмон? Бадриддинҷон, мебахшӣ. ба худо қасам надонистам. ман нафаҳмидам. ту маро бибахш. ман надонистам ки ин хоҳари ту мешавад. ман
چی باشد؟ من 10 روزه در همینجا زندگی میکنم. یکم همسایه بدرالدین شون باشد. فهمیدم در کن. تو از همین تریکتوری هم میشنوی؟ تو ایزا نمیکشی؟ نمک رو خورده در نمکدان توف میکنی. چی گفت؟ با کدوم معنی گفت؟ نمک رو خورده در نمکدان توف میکنی؟ هیچی نفهمیدم. ой абла ту магар шарм намедорӣ? برای چی شرم کنم؟ ту медонӣ ки он духтар ки аст? کی است؟ ин духтар хоҳари ана ҳамон беҳтарин рафиқат. ин хоҳари ҳамон бадруддин аст. ту магар шарм намедорӣ ки дидаву дониста бар дӯсти худат хиёнат мекунӣ? мурдани ту бор ин дӯсте. мур ба ин умру рӯзат. номард. туф бар ту бор ин дӯст. خواهری بدرالدین؟ نه خود همین خواهری بدرالدین باشد. با خواهری تو گپ پرتوفتم. میبخشی بدرالدین جون، با خدا قسم ندانستم. چی گپ میگویی؟ میزنی؟ چی کار میکنی؟ من آماده ام. فاروق جون میدونی چی برادر؟ جانم فدای همون برادره که 10 روز در خونه ما ایستاد، یک بار غیرت نکرد که سرچه بالا کنه خواهر مرا چهرهش ببینه و بشناسه. رجب علی ایبرانی.